салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома курсҳои омӯзишӣ дар маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. омӯзгори соли Тоҷикистон дар соли 2019. шароити мусоиди марказҳои саломатӣ дар шаҳри Хорух. шарҳи хабарҳо. Маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 низ ҷиҳати омӯзиши амиқи низоми марказонидашудаи дохилшавӣ фаъолияти худро ҷонок намуд. Нахуст дар марказ курси омӯзишӣ баромонда шуд. гузориш дар ин раванд. курси мазкур дар доираи барнома ва модули омӯзиши давоми 3 рӯз дар маркази миллии тестӣ ва дар сатҳи муассисаҳои таълимӣ моҳи феврал роҷеъ ба хусусияти низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ва талаботу қоидаҳои муқарраршудаи марбут ба он, хусусан барои ба қайдгирии довталабон ва мавзӯъҳои дигари дахлдор сурат мегирад. бояд қайд намуд, ки ҳайати кории маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳри мавзӯъҳои дарсӣ шаклҳои гуногуни таълимии интерактивӣ аз ҷумла муаррифии компютерӣ, маърузаҳои хурд, маводи тақсимотии чопию электронӣ ва ғайраҳоро омода намуданд. баъд аз баргузории курси шиносоӣ бо низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар пойтахт, ҳайати гурӯҳи корӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ ин иқдомро роҳандозӣ менамоянд. аз ҷумла сатҳи дуюми курси шиносоӣ барои 3642 намояндаи муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумии асосӣ, миёнаи умумӣ ва ибтидоию миёнаи касбӣ дар раёсат ва шӯъбаҳои маорифи 68 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба роҳ монда мешавад. имсол ки тарҳи нав аст ва довталабон ки ҳамагӣ як имтиҳон меспоранд, пеш аз ҳама онҳо бояд донанд ки дар доираи кадоми гурӯҳи ихтисосҳо кадом имтиҳонҳоро бояд споранд. дар доираи гурӯҳи ихтисосҳо якум ки табиӣ ва техникӣ ном дорад, довталаб метавонад аз фанҳои забони тоҷикӣ, математика, физика ва химия имтиҳон спорад. вақте ки довталаб агар гурӯҳи ихтисосҳои дуюм ки география, иқтисод ва география номгузорӣ шудааст интихоб намояд, довталаб метавонад аз забони тоҷикӣ, математика, география ва забони хориҷӣ имтиҳон спорад. дар сурати агар довталаб гурӯҳи ихтисосҳои сеюм ки филология, педагогия ва санъат номгузорӣ шудааст интихоб намояд, пас довталаби мо метавонад аз фанҳои забони тоҷикӣ, адабиёт, забони таърих ва забони хориҷӣ имтиҳон спорад. инчунин дар низоми имтиҳонҳои марказони дохилшавӣ гурӯҳи ихтисосҳои чорум ки ҷомеашиносӣ ва ҳуқуқ номгузорӣ шудааст мебошад ва довталаб дар сурати агар интихоб намудани гурӯҳи ихтисосҳои чорум метавонад аз фани забони тоҷикӣ, таърих, ҳуқуқ ва забони хориҷӣ имтиҳон спорад. ва яке аз гурӯҳи ихтисосҳои маъмуле ки бештар ҳамасола аз мушоҳидаҳо маълум мешавад ки довталабони мо интихоб менамоянд, ин ҳам бошад гурӯҳи ихтисосҳои панҷум мебошад ки ба соҳаи тиб, варзиш ва тиб, биология ва варзиш дахл дорад ва дар ин сурат агар довталаб ин гурӯҳи ихтисосҳоро интихоб намояд, пас аз фанҳои забони тоҷикӣ, биология, химия ва физика имтиҳон меспорад. зинаи сеюми курси омӯзишӣ барои зиёда аз 150 000 хатмкунандаи муассисаҳои таълимӣ зикршуда давоми моҳи феврал бевосита дар худи муассисаҳои таълимӣ дар назар дошта шудааст. дар анҷоми курси шиносоӣ донишҳои аз худкардаи иштирокдорони сатҳи аввал вобаста ба мавзӯъҳои пешниҳодшудаи барномаи омӯзишӣ тавассути тест санҷида мешавад. омӯзгори фани забони англисии литсеи математикии рақами 1 шаҳри Хуҷанд Дилафрӯз Каримова бо гирифтани 205 хол ғолиби озмуни омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 дониста шуд. маросими ҷоизасупорӣ дар Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. дар паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон омадааст ки дар марҳилаи кунунии пешрафти Тоҷикистон ба соҳаҳои илму маориф афзалияти аввалин дараҷа дода мешавад, зеро онҳо дар таҳкими пояҳои давлатдории демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ нақши калидӣ мебозанд. ҷиҳати таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо мутахассисони баландихтисос аз ҷониби Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. ин аст ки дар ин замина дар ҷумҳурӣ озмуни омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 баргузор ва натиҷагирӣ карда шуд ки барои боз ҳам баланд бардоштани савия ва малакаи касбии омӯзгорон, инчунин бархурдор будани онҳо аз техникаву технологияи муосир мусоидат менамояд. яке аз шартҳое ки бевосита ҳар омӯзгор маҳорату малакаи худро бояд нишон диҳад, ин дарс аст. дарси ки дар синфи бегона пешниҳод карда мешавад ва хушбахтона имсол довталабон ҳама аз ӯҳдаи ин шарт бо сарбаландӣ баромаданд. бояд гуфт ки тафовути
озмуни имсола аз озмунҳои дигар дар он аст ки дар озмуни имсола ҳам аз муассисаи нави мактаби интернат, ҳам аз мактаби президентӣ, ҳам аз литсей, ҳам аз муассисаи таҳсилоти умумӣ, яъне аз ҳама намуди муассисаҳои таҳсилоти умумӣ довталабон иштирок намуданд. озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 аз 16 то 18 январ дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифт. озмуни мазкур дар 3 давр гузаронида шуда, дар он омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ аз рӯи 7 шарти пешниҳодшуда байни ҳам рақобат намуданд. даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур дар Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардида, омӯзгори литсеи физика математика ба номи академик Муҳаммад Осимӣ аз шаҳри Хуҷанд Дилафрӯз Каримова бо гирифтани зиёда аз 205 хол ғолиби озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 дониста шуд. Сарбаланд аз он ҳастам, ки аз ҳамаи шартҳои озмун ки таи 3 рӯз мо дар такмили ихтисос бо ҳам рақобат доштем, иштирок кардам. дар ҳақиқат озмун аз тарафи ҳамаи аъзоёни ҳакамон хеле шаффоф буд, ҳамаи озмунҳо хеле хуб гузаштанд. мо ҳамаи иштирокчиён ҳаракат кардем, то ки дониш, малака ва маҳорати худро барои гузаштан аз ҳамаи ин шартҳо равона кардем ва дар натиҷаи озмун ман бо гирифтани 205 аз 151 хол ғолибиятро ба даст овардам ва имрӯз шукргузор аз он ҳастам, ки касби пуршарафи омӯзгорӣ насибам гаштааст ва дар ҷодаи маориф дар тарбияи насли наврас ҳиссагузорам. бояд қайд намуд, ки дигар иштирокчиён барои ширкати фаъолона дар озмуни ҷумҳуриявии омӯзгори соли Тоҷикистон 2019 бо нишони аълочӣ ва ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. зикр карда шуд, ки дар рафти озмуни мазкур ба сатҳи забондонӣ ва бархурдор будани омӯзгорон аз технологияи муосир аҳамияти зиёд дода шуд. боиси қайд аст, ки пешрафту шукуфоии ҳар давлату миллат аз соҳибмаълумот будани насли ҷавони ҷомеа вобастагии зиёд дорад ва маҳз омӯзгорони соҳибтахассуси ҷавон метавонанд нақши худро баҳри ба воя расонидани насли соҳибмаърифату соҳибхират ва мутахассисони ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ гузошта бошанд. муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе зимистони имсоларо дар сатҳи зарурӣ пасти сар намуда истоданд, зеро тадбири зарурӣ роҷеъ ба ин мавсим аз ҷониби масъулин андешида шудааст. ҳамкорони мо иттилоъ медиҳанд. ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 34-уми ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе аз шумори он муассисаҳое мебошад, ки ба маркази гармидиҳии пойтахт пайваст буда 3 сол боз ин ҷониб гармӣ мегирад. ин боиси он гаштааст, ки дар муассисаи зикргардида ҳарорати гармӣ мӯътадил буда дар кори таълиму тарбия ягон мушкилӣ пеш намеояд. дар фасли зимистон низ давомоти кӯдакон ба кӯдакистон фаъол мебошад. дар ҳамаи гурӯҳҳо ҳароратсанҷ гузошта шудааст. аз рӯи он ҳамарӯза меъёри гармидиҳии гурӯҳҳо муайян карда мешавад. иттилоъ дод корманди муассисаи зикргардида. то омадани кӯдакон то вақти қабул ман ҳаракат мекунам, ки дару тирезаҳои худро гурӯҳро кушоям, ҳаворо тоза кунам, чунки мо аз рӯи ҳарорат дорем дар гурӯҳҳо, аз рӯи ҳароратсанҷ кор мекунем. гурӯҳҳо ниҳоят гарм, волидоин ҳам падар модарон ҳам бо як ҳавас ба кӯдакистон кӯдакҳои худро меоранд. дар кӯдакистони мазкур 140 тарбиятгиранда ба таълиму тарбия ҷалб гардиданд. айни замон ки мавсими зимистон ҷараён дорад, дар муассиса навбатдории шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст, зеро гармӣ ба таври шабонарӯзӣ буда назорати қатъӣ ба роҳ монда шудааст. маъмурияти муассиса барои пешгирии сӯхтор дар ҳама гурӯҳҳо гӯшаи сӯхторхомӯшкиниро низ ташкил намуданд. ҳамчунин огоҳкунакон низ барои сари вақт хабардор гаштан аз сӯхтор дар муассиса насб гардидааст. таъмини шароити арзанда барои таълиму тарбияи насли наврас вазифаи ҳар як роҳбари муассиса ба ҳисоб меравад. бояд қайд намуд, ки имрӯзон на ҳамаи муассисаҳои томактабӣ аз маркази гармидиҳӣ гармӣ мегиранд. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ 8 кӯдакистон бо маркази гармидиҳии шаҳри Душанбе пайваст мебошад. аз ин роҳ ҳар як роҳбари муассисаро зарур аст, ки муассисаҳои хешро ба маркази гармидиҳии пойтахт пайваст намуда барои таълиму тарбияи кӯдакон дар кӯдакистон имконияти мавҷударо фароҳам оранд. шароити арзандаи марказҳои саломатӣ имкон медиҳад, ки солимии ҷомеа дар мадди назар бошад. бо мақсади хизматрасонии саривақтӣ ба беморон дар беморхонаи шаҳри Хорух дастгоҳҳои муосир ворид карда шудааст. ҳамкорони минтақавии мо сӯжа омода намуданд.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чораҳои амалӣ рӯй кор оварда, муассисаҳои табобатиро бо техникаи муосир таъмин карда истоданд. Дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух филиали маркази ташхиси касалхонаи вилоятӣ бо тамоми таҷҳизоти муосири тиббӣ мавриди баҳрабардории сокинони ин минтақа қарор дода шуд. Бо кушода гардидани чунин маркази ташхиси тиббӣ 4 нафар ба шуғли доимӣ фаро гирифта шуданд. Дар марказ самтҳои шуъбаи ташхиси ултрасадо, шуъбаи таҷрибавӣ, гепатити Б, С, вируси норасоии масунияти одам ва дигар касалиҳо ташхис карда мешаванд. Барои ташхиси чунин намуди бемориҳо таҷҳизоти муосири тиббӣ пурра ба талаботи стандарт ҷавобгӯ вориди ин марказ гардида, мутахассисони соҳибкасб метавонанд тавассути он дарди маризонро муайян намоянд, ки барои муолиҷа заминаи воқеӣ мегузоранд. филиали маркази ташхиси шаҳри Хоруғро ташкил кардем ва бо усули лизинги ҳамаи таҷҳизотро дарёфт кардем ва ба кор шурӯъ кардем ва зиёда аз 4 нафар дар он марказ ба ҳолати имрӯза кору фаъолият карда истоданд ва барои такмил додани бозам такмил додани ин марказ мо кӯшиша ғайрат дода истодем ки бо 2 табиби баландихтисосо ба кор қабул намоем. Дар баробари маркази ташхис боз ба шуъбаи эҳё ва беҳискунии беморхонаи вилоятӣ таҷҳизоти тиббии нафаскашии сунъӣ бо маблағгузории Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас карда шуд. Дар соли 2019 ба шуъбаи мо таҷҳизотҳо бо ташаббусе ва дастгирии пешвои миллат бисёр таҷҳизотҳои зарурӣ ба шуъбаи мо дохил шуданд аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ. Дар шуъбаи мо ҳозир дастгоҳҳои нафаси сунъии навтарин ба ғайр аз ин мо кардиомониторҳо барои беморон ва дефибрилляторҳо ва дигар дастгоҳҳоро дастрас кардем. Барои шуъбаи кӯдакона дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд як утоқ барои болидахотирии кӯдакон ки бо бозичаҳои кӯдакона таъмин гардидааст манзур гардид. Як нафар аз волидон ки фарзандашон давоми чанд рӯз дар ин шуъба табобат мегирад, изҳори миннатдории худро чунин баён намуд. 4 рӯз шуд ки ман бачам кати амин беморхонаи кӯдакӣ ва ҳозир аҳволи кӯдакам нағз ҳастанд. Инҷа ба духтурҳо нағз нигоҳ мекунанд, ҳамшираҳо, медсестраҳо дору уколошро дар сари вақт медиҳанд. Ман ҳозир духтури амин ҳамаи духтурҳо ба раҳмати худама мерасонам. Дар беморхонаи вилоятӣ шуъбаи барқарорсозӣ таъмир гардида, бо таҷҳизоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, табибони беморхонаи вилоятӣ шукронаи ваҳдату истиқлолият мекунанд ки маҳз бо баракати ин 2 омили бузург заминаҳои устувор баҳри баланд бардоштани дараҷаи хизматрасонии тиббӣ гузошта шуд. рӯй овардан ба китобхона ва мутолиаи китоб огоҳ шудан аз осори гаронбаҳои ниёгонро мемонад. Ин аст ки озмуни фуруғи субҳи доноӣ солҳои минбаъда низ идома мекунаду китобхонаҳо фаъолияти худро ҷоноб менамоянд. Зайнураи Асрорсуж омода намудааст. Зайнабхон Илҳомҷонзода яке аз хонандагони фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6-уми ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе мебошад. Ӯ дар соли аввали баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ ширкат варзидааст. Мафсуф барои иштирок дар ин озмун зиёда аз 160 адад китоби бадеӣ ва беш аз 190 адад ҳикояву афсона мутолиа намуда, дар даври ноҳиявии озмуни номбурда сазовори ҷойи аввал, дар даври шаҳрӣ сазовори ҷойи дуюм гардида, дар даври ҷумҳуриявӣ ин озмуни сатҳи баланд низ ширкат варзидааст. Зайнабхон роҳ афтода нест ки дар даври ҷумҳуриявии озмун ҷой нагирифтааст, балки боз ҳам кӯшиш намуда истодааст то зиёдтар китоб хонда, имсол низ дар озмун иштирок намояд. Шуғли дӯстдоштаи Зайнабхон китобхонӣ буда мафсуф иштирокчии чандин озмунҳо мебошад. ғолиби озмуни ҷумҳуриявӣ библиомарафон таҳти унвони ҳамнишини бе аз китоб байни хонандагони синфҳои 5 бахшида ба рӯзи китоб баргузор гашта шуд. Дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи дуюм гаштаам. ҳеҷ боки нест ки ман дар даври ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ ҷо нагирифтам, аммо муҳим ин иштирок буд. Бисёртар бояд мо китоб хонем ва дар ин озмун ман дониши худро санҷидам ва кӯшиш дорам ки зиёдтар китоб хонда дар соли 2020 як маротибаи дигар дар ин озмун иштирок кунам.
бояд қайд намуд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба маҷлиси олии мамлакат иброз доштанд ки китобхонаҳо бояд ба маркази муҳими илму фарҳанг табдил дода шаванд, зеро китоб маҳсули ақлу заковати мардуми соҳибтамаддун, омили асосии ҳифзи фарҳанги миллӣ ва яке аз муҳимтарин воситаҳои маърифатнок кардани аҳли ҷомеа буда қобилияти сухандониву суханрониро низ сайқал медиҳад, доираи андешаву тафаккур ва ҷаҳонбинии инсонро васеъ ва ӯро ба роҳи дурусти зиндагӣ раҳнамоӣ мекунад. Вобаста ба ин ҳар сол озмуни фуруғи субҳи доноиро баргузор намуда ба он доираи ҳарчи васеътари ҷомеа ҷалб ва ҷиҳати ҳавасмандсозии ғолибон аз мактаб сар карда то мақомоти маҳалливу марказии ҳокимияти давлатӣ чораҷӯӣ карда шавад. Бояд гуфт ки ба роҳ мондани озмуни мазкур барои ҷалб кардани насли наврас ба китобхонӣ заминаи мусоидест. Ин аст ки ҷиҳати иштирок дар озмуни навбатии фуруғи субҳи доноӣ хонандаи синфи дуюми муассиса Мадина Неъматова тайёрии ҷиддӣ дида истодааст. Ман зиёда аз 10 китоби бадеӣ мутолиа намудам. Ман имсол мехоҳам дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок кунам. китобхонӣ дониши мо хонандагонро зиёд менамояд. Мо хонандагон бояд зиёд китоб хонем. бояд қайд намуд ки муассисаи таҳсилоти ҳамагонии рақами 6-уми шаҳри Душанбе дорои китобхонаи барҳаво иборат аз 2 толор, толори хониш ва толори электронӣ мебошад ки баҳри мутолиаи китобҳои бадеӣ барои хонандагон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. тавре масъулин иттилоъ доданд дар баробари китобҳои дарсӣ ҳамчунин дар китобхона китобҳои бадеӣ низ фароҳам оварда шудааст ки дар дилхоҳ ва хонандагон омада китобҳои зарурияшонро аз ин макон дастрас намуда мутолиа менамоянд. инчунин барои ҳарчи бештар ҷалб намудани толибилмон ба китобхонӣ тибқи нақша чорабиниҳои адабиву озмунҳои зеҳнӣ миёни аъзоён ва хонандагони фаъоли китобхона ба роҳ монда мешавад. мақсад пеш аз ҳама мустаҳкам намудани савияи дониши хонандагон ва рӯй овардани онҳо ба китобхонӣ ба ҳисоб меравад. дар китобхона зиёда аз 3500 китоби бадеӣ ҳаст ки аз он ҷумла 2000 онҳо бо забони русӣ ва англисӣ ҳастанд. хонандагон бештар ба ҳамин асарҳои бадеӣ худамон яъне миллати тоҷикро бисёртар мутолиа мекунанд. аз он ҷумла асарҳои Садриддин Айнӣ, асарҳои Абу Абдуллоҳи Рӯдакиро бисёртар мутолиа мекунанд. бачаҳо синфҳои аз 2 то 4 бошад ба ҳикояву афсонаҳои халқӣ бештар майл доранд ки онҳо омада аз ин ҷо китобро мутолиа мекунанд. дар ин ҷо бояд қайд намуд ки китоб дӯсти беҳтарини инсон буда ҳамеша хонандаро ба роҳи рост ҳидоят менамояд. мутолиаи китоб шахсро ба ростқавлӣ, накӯкорӣ, эҳтиром намудани калонсолон, ватандӯстӣ ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ равона менамояд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки мазуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.